собиқ ҳимоятгари украинии дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе доранд.Мишенко ба дастаи АГМК Ӯзбекистон гузариш намуд. Мишенко дар ҳайати дастаи истиқлол тавонист қаҳрамони Тоҷикистон шавад ва дар Лигаи қаҳрамони Осиё бошад то ба марҳилаи ҳаштак ниҳоӣ равад. Мишенко пештар дар чемпионати Исроил, Қазоқистон ва Украина низ бозӣ кардааст. доранд.Мишенко дар як мусоҳиба бо рӯзноманигорони ӯзбек гуфтааст, ки аз ҷиҳати молиявӣ дар Ӯзбекистон бозӣ намудан беҳтар аз Тоҷикистон аст. Ба ман аз чемпионати Эрон низ пешниҳод омада буд, вале ман онро рад намудам. Ҳамчунин Петр Патоев дастаи истиқлолро тарк кард, вале дар назар аст, ки бошгоҳ бо ҳимоятгари дигари украинӣ Алексей Ларин шартномаи ҷадид ба имзо мерасонад. шартномаи ҳамлагари ҷавони дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе Рустам Соиров бо бошгоҳ ба анҷом расид. Тибқи иттилои расонаҳо ба Рустам Соиров аз чемпионати Белгия дастаҳои Айндерлехт ва Гент маро зоҳир намуданд. Дар мавсими гузашта Рустам дар 24 бозии дасташ иштирок намуда ба задани 15 гол даст ёфт. Дар Лигаи қаҳрамони Осиё низ муаллифи як гол гардид. аз соли 2020 Рустам Соиров ба ҳайати тими миллии мунтахаби Тоҷикистон низ даъват карда мешавад. бошгоҳи озарбойҷонии Сабаил ба ҳамлагари мунтахаби Тоҷикистон Шеридин Бобоев маро зоҳир намудааст. Дар ин бора расонаҳои футболи Озарбойҷон хабар медиҳанд. Шеридин мавсими гузашта дар ҳайати дастаи Пенанги Малайзия бозӣ намуда муаллифи 6 гол ва 4 партоби головар гардидааст. дастаи Сабаил дар Премер-лигаи Озарбойҷон баъди 14 даври рақобатҳо бо 10 имтиёз дар зинаи охир қарор дорад. ҳамчунин бошгоҳи тракторсозии Эрон низ ба Шеридин Бобоев пешниҳодҳое намудааст. мунтахаби то 16-солаи Тоҷикистон дар ҷоми рушд, ки ҳар сол дар Беларусия доир мешавад, имсол низ иштирок хоҳад кард. шумораи иштирокчиён дар соли ҷорӣ бештар карда шуданд. дар гурӯҳи А мунтахаби Тоҷикистон бо тимҳои миллии Қазоқистон, Озарбойҷон, Эрон ва Беларусия бозӣ хоҳад кард. дар гурӯҳи Б мусобиқа бошад Баҳрайн, Исроил, Молдова, Ӯзбекистон ва Беларусия ду шомил шуданд. мусобиқа аз 5 то 14 феврал дар пойтахти Беларусия шаҳри Минск доир хоҳад шуд. ёдовар бояд шуд, ки ҷавонони кишвар соли гузашта ҷоми мазкурро ба даст оварда буданд. ҷавонтарин бозигари мунтахаби кишвар Алиҷони Айнӣ дар рӯзҳои наздик ба тамринҳои Академияи бошгоҳи Краснодар ҳамроҳ хоҳад шуд. соли гузашта Алиҷон дар қароргоҳи тамринии бошгоҳи Краснодар дар Туркия марҳилаи санҷишӣ гузашта буд. дар он ҷо қайд гардида буд, ки дар сурати аз санҷиш хуб гузаштан футболбози тоҷик метавонад бо бошгоҳи мазкур шартнома ба имзо расонад. нахустин мусобиқа дар соли нав таҳти сарпарастии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ дар Тоҷикистон баргузор мешавад. чемпионати КАФА 2022 оид ба футзал байни дастаҳои мунтахаби занона аз 19 то 29 январ дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад. дар чемпионат дастаҳои занонаи Тоҷикистон, Эрон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон иштирок мекунанд. дастаи мунтахаби занонаи футзали Тоҷикистонро ба ин мусобиқа сармураббӣ Шамшод Ниятбеков омода мекунад. Федератсияи футболи Осиё якчанд дастаҳоро аз бозиҳои Лигаи Қаҳрамонаи Осиё дар мавсими ҷорӣ хориҷ намуд. дастаҳои Персеполис, Истиқлол ва Гулгуҳар аз Эрон, Ал-Дуҳайл аз Қатар, Ал-Иттиҳод, Ал-Аҳлӣ ва Ал-Наср аз Арабистони Саудӣ, Ал-Айн аз Аморати Муттаҳидаи Араб, Касима аз Ҷопон ва Пхохан Стиллерс аз Кореяи Ҷанубӣ аз Лигаи чемпионҳои мавсими 2022 маҳрум шуданд. тибқи иттилоъҳо сабаби маҳрум шудани асосии зиёди аз дастаҳо қарздор буданашон будааст ва иллати дастаҳои эронӣ ин аст, ки Федератсияи футболи Осиё аз онҳо якчанд ҳуҷҷатҳоро талаб намудааст, вале онҳо ба гуфтаи Федератсия кор накарданд. бошгоҳи Истиқлол бошад умуман ҳуҷҷат равона намудааст, вале бошгоҳи Персеполис бошад доноӣ намуда ҳама ҳуҷҷатҳоро ҷаълӣ, яъне қалбаки дуруст намуда ба Федератсия ирсол намудааст. бошгоҳи Персеполис аллакай аризаи шикояти худро ба Федератсия навиштааст ва умед дорад, ки дастаро ба Лигаи чемпионҳо бармегардонад. акнун Ману Сафаров ва Ваҳдат Ҳанонов бозигарони мунтахаби кишвар, ки дар ҳайати Персеполис бозӣ мекунанд, дар Лигаи Қаҳрамонаҳо иштирок карда наметавонанд.